мусодираи маводи мухаддир бо ҳаҷми калон дар ноҳияи Панҷ аз ҷониби кормандони милитсия. сокинони шаҳри Душанбе аз ин пас метавонанд ба сурати ғайриҳузурӣ ва аз тариқи интернет аризаи шикоятӣ ба милитсия нависанд. вазоратҳои дифои Тоҷикистон ва Беларус нақшаи ҳамкориҳои низомӣ барои соли 2023-ро имзо карданд. лағви садҳо шаҳрвандии Русия ба хотири никоҳи қалбакӣ. кормандони милитсия дар ноҳияи Панҷ дар ҷануби Тоҷикистон ҳудуди 8 кило маводи мухаддир мусодира карданд. ду сокини маҳаллӣ бо гумони қочоқи маводи мухаддир боздошт шуданд. бино ба иттилои маркази матбуотии вазорати умури дохилии Тоҷикистон, дар ҷараёни баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи шаҳрвандон Ғайрат Зоидов соли таваллудаш 1986 ва Раҳмоналӣ Мавлонов соли таваллудаш 1987 ба гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боздошт шуданд. кормандони милиса ҳангоми кофтукоби манзили Ғайрат Зоидов беш аз 7.2 кило ҳашиш ва аз мошини Мерседес-Бенси Раҳмоналӣ Мавлонов ҳудуди 750 грамм маводи мухаддири метафетамин дарёфт ва мусодира карданд. ба иттилои манбаъ, боздоштшудагон ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир машғул шуда, аз ин тариқ зиндагии худро пайдо мекарданд. сокинони шаҳри Душанбе аз ин пас метавонанд ба сурати ғайриҳузурӣ ва аз тариқи интернет аризаи шикоятӣ ба пулис нависанд. манобеи давлатӣ гузориш доданд, ки ҳузури сокини Душанбе дар шуъбаи корҳои дохилии пойтахт зарур нест ва онҳо метавонанд дар бораи содир шудани ҷиноят аризаи электронӣ нависанд ва раванди баррасии аризаашонро назорат намоянд. гуфта мешавад, ин тасмим дар доираи ислоҳот дар соҳаи милиса пиёда хоҳад шуд. бино ба иттилои дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, дар навоҳии Тоҷикистон шӯроҳои ҷамъиятии ислоҳоти милиса ташкил карда шуданд, ки аъзои аз ҳисоби намояндагони қишрҳои гуногун ҷалб мегарданд. вазоратҳои дифои Тоҷикистон ва Беларус нақшаи ҳамкориҳои низомӣ барои соли 2023-ро имзо карданд. Шералӣ Мирзо зимни як сафари корӣ ба Беларус дар шаҳри Минск бо Виктор Хренин, вазири дифои Беларус, мулоқот кард. ба иттилои манбаъ, дар мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои ҷорӣ ва дурнамои ҳамкориҳои низомиро баррасӣ карданд. дар натиҷаи мулоқот нақшаи ҳамкориҳои низомӣ миёни вазоратҳои дифои ду кишвар барои соли 2023 ба имзо расид. вазорати корҳои дохилии Русия тарҳи қонунеро омода кардааст, ки ба пешгирии никоҳи қалбакӣ ва бо ин роҳ гирифтани шаҳрвандии Русия нигаронида шудааст. дар ин бора ба ТАСС намояндаи расмии вазорати корҳои дохилии Русия Ирина Волк хабар додааст. Ирина Волк гуфтааст, дар ҳоли ҳозир вазорати корҳои дохилии Русия лоиҳаи қонуни федералиро таҳия кардааст, ки ба такмили қонунгузории муҳоҷират дар самти рафъи истифодаи ақди никоҳи қалбакӣ ва муқаррар кардани падарии қалбакӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ ё шахсони бешаҳрванд барои ғайриқонунӣ гирифтани мақоми муҳоҷират дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон равона шудааст. гуфта мешавад, дар давоми 11 моҳи соли гузашта мақомҳои минтақавии вазорати корҳои дохилии Русия тақрибан иҷозатномаи иқомати 400 нафарро лағв карданд, ки онҳо барои истиқомат дар Федератсияи Русия ақди никоҳи қалбакӣ бастанд.